بزنی؟ بعضی ها بز باشن زنده باشن ما مردک باشیم اگر یک دم هم باشیم. پدرم که پدرم زنگ زد گفت بچه جان ما گفتم دیگه باتل نمیمونم میخوام که یا باتل یا تا دو باتل ارگانیزovat کنم لیکن ما планой بسیار داریم действительно организатор будак кори мора оценить кард нафаро ки картаи тинков дар кӯятон бародаро метавонед дар ҳамин рақамҳо зам занед ва картаи тинков ба ихтона бигиред. Ассалому алайкум бародарони шумо қарор доред дар канали Барори Кор. Ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон ва барои комментариҳои хубтон ва барои лайки гарми ҷӯштон. Бачаҳако ма агар бидонед я бо видео карда будам нашод батл ма гуфтам дига батл намемонам. Мехоҳам ки я батл я та ду батл организovat кунам. Кар гуфта будум ку Эминема батл мемонам. Агар та ин видео наёфта бошӣ спонсор биёма батл ҳамин тара гаряча организovat мекунам. Акай Навик, Акай Марио бо ин батли шумора организovat мекунам. 500,000 ҷои якум, ҷои дуюм 250,000 ва ҷои сеюм 150,000. Лекин все равно бо ма да нависестиян дар Инстаграм ва дар Ютуб мебинем дар комментариҳо нависестиян нашод батл. Бачаҳако ма уже мехостум ки соли 2024 я батли конкрет намонам ва к сожалению худора шукр ҳамин кор нашид. Лекин ма действительно тайёр будам, лекин ин кор нашид. Ма просто чӣ бигӯм, ма ами ҳар як одам мехоҳад ки як коре кунад ки дар ҳамун кораш ягон кас охали кор кардагӣ набошад, типа рекорд бизанам. Ман мехостум дар ҳамин батли тоҷик ман як рекорде бизанам ки ҳамин любой кас бияд ки барори кор як рекорде кард ки ихали кор кардагӣ ягон кас набуд. Ман як лига батл мондани будам, ранги лига батли тоҷикистони 177 сомон қати лига батл тамом мекардем. Ман охарӣ кардани набудам. Зиёда хай бо мо ҳисоб карда будем 6 миллион зиёд буд. Лекин бо мегӯм ки худора шукр ки ҳамин кор нашид. Ман ин корро барои чӣ кардани будам, оценит кардам батлероро ки действительно ҳамун мардако бисёр дар ҳамин батл чӣ бигӯм, хай ҳаракат кардаги будан, пешравӣ карда будан. гуфтам ки як коре кунем ки хай ҳама одаморо ҳам бигӯянд ки действительно организатор будак кори моро оценит кард. бародаро я бори дигар ҳамада ассалому алайкум. иним талпае ки ҷамъ кардагиам ҳама рӯи хотири шумо. ранги ип ман мезанам 10 ба 1 ёки 7 ба 1 мара меган маньяк хайрат. як бори дигар ҳама каса барори кор ба пеш. Repaj trusho ba ma reper mica Ina mi reper ista pay khaticha Mara raviyam dik Hama khab kinen ma sar kinem Omadım takta tar kinem Shikov kinem a yagonsu bagab Dalshi safar kinem Asto bolo na mera samonar Zuri bala bolo Dare pito jikiretka Toli da battle Tela malaletka Ay jon bezon beshay Akka jon kima sahti bat Bekashma ila jon Production noska megan stilni Zang zades ma pilnik O Jimmy Telefon ta bardo Шидам любой ҷои хип-хопа Даборат гапу чап бисёр рай Ма сухой задагим Ре, чизе ки давно мондаги адиб شرمندگی طرف ببینه همه بی خواهش داشتن با پرتی من سیون برا زدن ما مخلصی
Синоз мухлиси апад яъне гапи ту ягала буд неки бемаъне ҷонта акаи ба ха харид гуфт нагу гапи сахт и охир пацане рӯпарӯтаи даврони кӯдакиш калошида чишми мардам медона дидагиш безазор гаштан буд аявол Kalun, abacha, namedroya dasari vayrum. Matorum se tasati seni. Oli mezaniye na kaleni. Baratala de dare petoji ki nador minami Malishye ay hama ba Некем ягон батлер нанавист хайбе ғазе се одам дигарош хитонда будем ки 2023 фақат нашод батл буд ма батлмон қати батлмон бари қати батлмон мо хостам ҳамин кора кунем хай нашид иш қилиб гап нашид и кор хиёл мекунем ки ай ҳама кори хуб шид ҳазор рамати калон ҳаматонда некем худоя шукр ки раҳмат мегум падарымда ки падарым занг зад гуфт бачаҷон ҳамин корота дига накр яъне ки ҳамин батл намон гуфт ма чихел гапи падара дар замин монуму ва ман ин корма продолжат мекунам ҳам падарма гуфтам ки падарҷон уже ҳамин рӯзи боятан ин кор уже басай ма да мардак бари да ҳамин комментария ҳамин комментария скрипит кӯ да ҳамин последний видео я одам нависае ки акай баха пул медодӣ батл мемондӣ ба яхта гуноҳ мехаridӣ чеман мехали корора ягон раҳ соз кӯ ягон ов вай бимон ягон гап хабар дар тоҷикистон бикун марда бари ҳамин комментария скриншот чани униё ҳамин комментария трогательный буд гуфти ҳамин калазардо и действительно ма дар гандаи баъд маҳқул шид хай мерем ҳамин кора действительно я фикриша мекунем хиёл мекунем ки ака кадоме буди набуди я комментария нависе ки действительно мара ҳамин трогат кард ҳа акай усмон таксопарки барори кор ҳама вақт дар фикри курьерошам ҳаста бачако ин мошина дидем Пацаны, я не буду томить, я сразу скажу, что здесь находится приз. беғаз ин мошин бо 36 та дига призай рӯзи 13 апрел меша конкурсмон бачако ҳамагӣ 37 та призай главный приз матисчай ту дар дига паркҳо кадеса бошӣ меода таксопарки барори кор мекунӣ ҳамагӣ 100 заказ мебарӣ ту иштирокчии конкурси бепули мо мешӣ салом алейкум Валейкум, здрасти, ака. Чӣ гуфтестен? Ман бугум ягон гап. мо нашод ҳамин батл гуфтестем Ашоти батл. бале Бас кардани, ака. мегӣ бас кунем сар кунем Ман ба иззати нафси пакалени пепси расиданӣ нестам. У коре нест, акаҷон. Ту хубиш ду сағираро ҳайҳӯй ки биёр я баҳси илмӣ бигзаронанд тамошобино я фаҳм бигиранд я ибрат бигиранд я таълим бигиранд чияёна шо барада кас биромада кунҷ мондесай я барбари дига кунивора тамошо карда шиштай чияяме ака советую басиш ки калай калашник так атқа басиш ки у дунё та фикр карданӣ боши басиш ки Макс ҳая ҳаисё абуго этол бихай камера короче як аз дар видео навистай нашод ина нашод ҳамин салом акай баха зурай мардакай мардима ёрдам мекуна батла бас карден зур карден суме ки ҳамун батл даяне ки расход мекунӣ ура мешава як гала хайрои ҷория сар битӣ мақсадаш ҳами айда ин фил гуфт ман то филиппина хит кардам беҳтарин совети додай ака фикри қиёмати тира кадостай ба номи худо беҳтарин у қасуме ки дау рақси дикас ту расход мекунӣ як гала хайрои инам хеле грандиозни мешава сар дода акаҷон тоҷикистони худмон мешава як ҷода чаҳ биканем ба худо нияз ба чаҳ дора ба як раҳи обод дора метонем даис
ма бигӣ телефонта ки акагум мекунам. Не, ҳаминам на самом деле гуфтай нашод ҳамин раҳ мардак бари ҳамин коммент. Ман ҳама комментариҳоро мехонам. Мехонам бигем ки ҳамаша не, ҳамин 70% мардак бари мехонам. ҳамин комментария конкрет навистай. Ман я фикр кардам, че мега ки батл мондан я дар Тоҷикистон раҳ ҳаст ки ягон ҷои 100% мега ака ба номи худо фикри тира дора ӯ бародарай касе советат дамета. Касе тира дар корои шар хеле пешка мекуна ӯ дӯст нест ака. Не забуд. Ба худо қасам. не ко ҳамин нашод батл уже конкретна басай батл басай хела вай кардем. Ман гуфтам 2024 бисёр коро мекунам. Хай насиб иншоаллоҳ пастаратса мекунем ки корои хайр кунем. Тамом. Батл қатл гуфти ака. Корои старатса мекунем корои хайр кунем. Хай хиёл мекунем ки ака мардуми мухлисои батл дастгирӣ мекунен, ниёна мекунен. Я китоб бихонене, дачинен. Мардуми фанатое ки батл вай мекарден, тамошо мекарден, ҳазор омад калон ки шумо действительно қатимон буден, дастгирӣ мекарден, комментарий монден. Ман хиёл мекунам ки агар ман корои хайр кунам ва корои хуб кунам ки я одам яча ибрат бигира, хиёл мекунем ки бо дважди мара дастгирӣ мекунем. Ки медона ҳозир мо ягон фикр мекунем, ягон раҳа, ягон ҷора ҳуй мекунем. Ягон раҳа, ягон ҷо соз мекунем ки ягон одами хайрхоҳ мега ки марам қатитам. Лекин мо планои бисёр дорем чиста барои ҳамин хайр ва корои хуб. Иншааллоҳ. мебинӣ ки ягон раҳ соз кардем, ягон ҷуда об кашдем. Я одам не я одам мега ки морам қатитем. Шумо сабаб шида метонен дар корои грандиозни да ки ҳаме ака пешбарӣ кунад. Бале. Шумо метонен стимулш битиен, қатиш бошен, дастгирш бошен, то ки иам бидона ки ҳамин меҳнати саъю кӯшишоша ҳаст одаме ки қадр оценит кардеса. Бале. фаҳмиден? худо нигаҳбони мову шумо. Мир ва шумодом. Хай бачако, хулосаи гап я бори дига конкрет мегӯям ки батл гуфти ака Усмон қатл. Тамом батла мо вай кардем, ҳаматон дар ҳазор омад калон. Ман хиёл мекунам барои ин коре ки ҳозир мо иншоаллоҳ бояд бикунем ба наздикӣ ва ман медонам ки бисёр дастгирӣ мекунем, аи батл матла бисёри бад дастгирӣ мекунем камине. Хай комментарий да бинависен, ина мо скриншоти акара мондем ку шумо чӣ гуфтанин. Фурақати. Мир ва шумодому ака Усмон бул у нас в гостях. Let's go!